дар ин дарс тарзи гузоштани формулаҳоро дида мебароем. барои шахсоне ки бо фанҳои дақиқ бисёртар сару кор доранд, бисёр вақт лозим меояд ки дар ҳуҷҷатҳои Word формулаҳо истифода баранд. барои гузоштани формула ба менюи вставка медароем ва нишонаи уравнениеро пахш мекунем ва ҷои махсус барои гузоштани формула гузошта мешавад. инчунин менюи конструктор пайдо мешавад ки мо аз ин ҷо метавонем аломатҳои математикиро истифода барем. биёед дар амал дида мебароем ва формулаи суръатро мегузорем. хуб, гузоштем. чуноне ки мебинед, дар ин ҷо тамоми аломатҳои математикӣ вуҷуд доранд ва мо метавонем аз онҳо истифода барем. барои хубтар истифода кардани ин мавзӯъ ба шумо маслиҳат медиҳам ки дигар формулаҳоро мустақилона гузоред. саломат бошед то дарси дигар.